таҷрибаи бузурги футбол нишон медиҳад ки барои дастоварди арзанда маҳз аз овони кӯдакию наврасӣ корро бояд шурӯъ кард. дар ин самт Федератсияи футболи Тоҷикистон ба насли навраси кишвар таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. ҳамкорони мо аз бозӣ бо шавқи яки да наврасон дар рӯстои Сироатӣ гузориш омода карданд ки манзуратон мегардонем. бо дар назардошти таҷрибаи давлатҳои пурқуввати футболӣ, Федератсияи футболи Тоҷикистон низ чанд соли пеш тасмим гирифт лигаи футболи кӯдакону наврасонро таъсис диҳад, то варзиши рақами яки дунё дар тамоми қаламрави Тоҷикистон паҳнои васеъ бигирад ва дилхонафар имкони бозии футболро пайдо кунад. дар як муддати кӯтоҳ ин лига ба натиҷаҳои назаррас ноил гардид. маҳз ҳамин буд ки дар соли кунунӣ лигаи кӯдакону наврасони мамлакат беҳтарин лигаи Осиё эътироф гардид. имрӯзҳо шавқу ҳаваси наврасону ҷавонон ба футбол ва оммавияти футболро дар кишвар метавон дар мисоли майдончаҳои варзишиву варзишгоҳҳо дид. гурӯҳи эҷодии телевизиони варзиш тасмим гирифт ки аз майдонҳои захиравии футболии варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе дидан намояд. дар рӯзи истироҳатӣ ду майдони захиравии варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ қабои дона дошт, зеро садҳо дастпарварони мактабҳои варзишии пойтахти кишвар барои анҷоми бозиҳои дӯстона ҷамъ омада буданд. тибқи иттилои масъулин, пас аз тамринҳои ҳамарӯза, дастаҳои кӯдаконаи пойтахти кишвар бо шумули Солор, ФК-Сити, Академияи бошгоҳи Истиқлол ва дастаҳои Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш дар охири ҳафта миёни ҳам бозии дӯстона анҷом медиҳанд ки ин барои сайқал додани маҳорати инфиродии футболбозон заминаи хубе мегузорад. гурӯҳи эҷодии телевизиони варзиш шоҳиди рақобат миёни дастаҳои ФК-Сити ва дастаи кӯдаконаи Истиқлол гардид. гарчанде дар ин дидор дастпарварони мактаби ФК-Сити бо ҳисоби 3-1 пирӯз гардида бошанд ҳам ҳамагонро худи бозӣ дар майдони сабт шоду хурсанд намуд. ман Давлатов Муҳандисов, ман 9 сола ҳастам. ман дар дастаи ФК-Сити машқу тамринҳо мекунам. мо як ҳафта ба 3 бор машқ мекунем ва устодомон баъди як ҳафтаи моро инҷо оварда мо бозӣ мекунем. мо кӯдакон шод ҳастем ки мо ин хел шароитҳо дорем ва мехоҳам вақте калон шавам, мисли Криштиану Роналдо футболисти зур шавам. Меня зовут Жумазуда Малик, и я тренируюсь в команде ФК-Сити. Мне 8 лет. Я прихожу домой с хорошим удовольствием. Когда вырасту, я хочу стать хорошим футболистом, как Лионель Месси. Мне очень нравится команда ФК-Сити. роҳафтодагӣ дастпарварони навраси бошгоҳи Истиқлол дар рӯҳи онҳо ба назар намерасид ва онҳо ҳамсолони худро ба бозии футбол даъват доранд. онҳо аз он меболанд ки барои машқу тамрин ва барои баргузории чунин бозиҳои рафиқона миёни дастаҳои мактабҳои варзишии дигар барои онҳо тамоми шароитҳо фароҳам аст ва онҳо метавонанд дар Дилхо Маврид ба бозии футбол машғул шаванд. ман Ахмедов Комилҷон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умуми рақами 16 Шомасури шаҳри Душанбе мехонам ва ман дар дастаи Истиқлол машқ мекунам. дастаи мо хеле дастаи хуб аст. футбол гарави саломатист. Ба ҳама тавсия медиҳам ки ба ин даста биёяд машқ кунад. Меня зовут Бахалев Рамазан, мне 12 лет. Я тренируюсь в детской футбольной школе Истиқлол. Я всем рекомендую, что пришли и тренировались у нас. Футбол очень полезен для здоровья, и что в будущем стать великим футболистом. У нас есть все удобства. Нас очень много человек в команде, около 30 человек. чунин бозиҳои дӯстона миёни кӯдакону наврасон ҳар ҳафта баргузор мегардад ва аз миёни онҳо футболбозони беҳтарин интихоб гардида ба дастаҳои мунтахаб шомил карда мешаванд. нигоҳ накарда ки имрӯз рӯзи якшанбе аст, ду варзишгоҳ пур аз кӯдакҳои футболбозои наврас ҳастанд. барои чӣ? барое ки инҳо ояндаи футболи тоҷик мебошанд ва мо боварӣ дорем ки аз байни ҳаминҳо дар тими мунтахаби 14, 16, 17 ва дигарҳо аз байни ҳаминҳо беҳтаринҳо ҷамъ шуда ва тими футболи тоҷикро баланд мебардоранд. барои ҳамин мо ҳаракат карда истодем ки барои ин кӯдакҳо тамоми шароитҳо муҳайё карда шавад. мураббиёни соҳаи футболи кишвар баронанд ки дар сурати ҳарчи бештар баргузор намудани чунин бозиҳои рафиқона миёни дастпарварони мактабҳои варзишӣ дар баробари касби таҷриба, дӯстиву рафоқат миёни насли наврас низ зиёд мегардад.